Ҳамин духтара диден? Ин духтара шумо бисёриёт мешиносен, медонен. Ин ҳамин духтар ягон духтар дига нест. Инаи торда акай бобоҷона, акай бобоҷона поставить кабад бахоино. Мард бача мебудӣ, анаву чуғоте ки ман ҳанами бевай ҳарома гуфтам, ки бигир дар СМ Шарипов партош, дар янга партояш. Не ки ҳами одам, едини ҳами одам, вақте ки акай бобоҷона чиз кабад, ман специально қатиш кардам, гап задам. Ҳам СМ Шарипова гуфта будам дар уҷа, ки мақсад биги роиш кунда, занша тайёр куна барои мара. Ина ҳеҷ чизора намемонанд охи, бародари азиз. Наки янга дава, янга баъд мад аз связа бубура, баъд қати янга газо, баъд ба покиза покиза бадар мекунам. Чӣ хелиш буфора, баъд ҳаму хел мекунам. Падари СМ Шарипов, келинта тайёр ка, келинта тайёр ка, роиш ка. Сума дар кор боша, ман сума худам мепартомад, қарз фарз мекунам, любой кор мекунам, ман сума мепартом барои келини ту. Ҷон ма метам, анами қадари кашокаши ма барои анами келини. Ассалому алайкум, бародари азиз. Шерои нар, чӣ хелен, сӯзакен, хубакен, саломатӣ ҳама хуб, тенҷ. Видео дертар биромада, бародари азиз, нигаҳ кунен. Хоҳиш мекунам аз ҳар як та навора до конца тамошо кунен. Ман фикр мекунам, ки мардбача мара мефаҳма, а номард мара намефаҳма. Ман агар ҳамиқа ки гап занам, номард мара намефаҳма. Одаме ки, бародаро, против ма, чӣ хелу мара мефаҳма? Намефаҳма. Ба ҳамун хотир, наркалоҳот, ма хиёл мекунем, ки иншоалло, ки шумо мара мефаҳмед. Масъалаи ҳами наворе ки видео ҳозир рафтеста, ин видеора, бародаро, ман кардагиам, ман намегум ман накардам. Барои чӣ видеора до конца намемонӣ? Оле ҳазор намуд товуш мети, исм мегириву монтаж мекуниву усм мекуниву бо добавка мекуниву, чӣ хеле ки дарму наворот мекунӣ, ҳамун хел мекунӣ, мемонем. Барои чӣ сурати ҳамун духтарата намондӣ? Барои чӣ ту хиёл мекунӣ, ки ман надорам ӯ чизора? Ма ира 100% донистам, ту будӣ. Барои дамун навора ту худ дидаст, мардак. Хуб, ҳамун навора нигаҳ кун, ки ман гуфтаистам, ки ҳамин навора роӣ кун дар СМ Шарипов, пускай дазанаш роиш куна. Барои чӣ ҳамира ту намегирӣ, покиза бимонӣ? Ман медонистам, ки кори ту буд. Нигаҳ кунем, бародари азиз. Ин ҳами духта ҳай. Ҳамин духтара диден? Ин духтара шумо бисёриёт мешиносен, медонен. Ин ҳамин духта ягон духтар дига нест. Инаи торда акай бобоҷона, акай бобоҷона поставить кабад бахоино. Хес гап зад, ки типа акай бобоҷон бурда, дар ҷои се шав истифодааш бурда, исниш карда, усниш карда. Ин ҳамин духта, анаму духта ҳай, бародари азиз, ина ҳастай. Диденишака, номаш Мадинабону. Анака, гӯш ка, Мадинабону, аки ман медонам, ки ту беҳақлӣ. Зан, зан уже мӯи дароз дора, аксарияташ, аксарияташ. Ту беҳақлӣ, ту як худозада. Ту фикр накардӣ, ки итра барои просмотр истифода дим. Бара ман ҳамуҷа гуфтамад, ман дар ҳамуҷа гуфтамад, не ки оли монтаж мекунен, мегирен, мебарен, исм мемонен, ус мемонен. Хиёлтон мара беобрӯ мекунен. Ман мардбачаям. Як рӯз, 2 рӯз немиҷа бачаҳо мегана, мегана, аз сағира мегани, хеле карди. Хай, мегум, як силтавхона ҳуй кардем, хай, ҳамин хел ши, чико кунем? Неки ту мардбача мебудӣ, анаву чуғоте ки ман ҳанами бевай ҳарома гуфтам, ки бигир дар СМ Шарипов партош, дар янга партояш, янгара тайёр куна то ӯ чуғота бо ки ту қаб натони, ту дар қаб нағалдӣ, ароиш куна, ки янга дава, янга баъд мад аз связа бубура, баъд қати янга газо, баъд ба покиза покиза бадар мекунам. Чӣ хелиш буфора, баъд ҳаму хел мекунам, мебурам покиза, худ ман ишонаш метам. Оё мардбача ҳамин хел мешава? Аки нигаҳ ки, гӯш ки да, СМ Шарипов, иқа туҳматҳо задӣ, ин қадар коро кардӣ, ҳеҷ ҳадисат наёмад. Духтарои мардума, духтарои мардума тел кардестай, бародаро. И якта нестай, чандта ҳаи хели итари, чандта биромабуд. Не ки ҳами одам, едини ҳами одам, вақте ки акай бобоҷона чиз кабуд, ман специально қатиш кардам, гап задам. Ҳам СМ Шарипова гуфта будам дар уҷа, ки мақсад биги роиш кунда, занша тайёр куна барои мара. Ина ҳеҷ чизора намемонанд охи, бародари азиз, ҳеҷ чизора намемонанд. Чандин тавои дигаш будан. Ма валлоҳи қасам, гап заги нестам. Ва и духтара, бародари азиз. Аллоҳ шоҳидай, Худо лаънат кунаву шахсра ки дурӯғ бига. Ман и чиз давно буд, шумо худтон медонен, и чиз давно буд. И духтара ман ай пеш дидагӣ нестам, бародаро. Ман и духтара умуман ай пеш дидагӣ нестам. Вақте ки ҳами тема кишид, ман фаҳмидимш, ҳаму ай. Ман ара 100% медонистам. А бача, ман же дурак нестам, бародаро. Дар ин қадар мебура, гап мезанам, ман ягон сағираи хеле хомам хиёлтон. Барои чи дал шиша намегира, бимона, бигира, бимона. О, ма қатиш гап зам, любой хел фордум, ҳам хел гап задам. Неки гуфтам ки эсем Шариф дароиш ки хай, ага кунтия, бародари азиз, кунти ки наметона, баъд пеши мо роиш мекуна. Анака гӯш кун, мара хушрӯ гӯш кун. Народ тароӣ кардӣ, народта кашидим, сар додам. Ина модота овардӣ, модота кашидим, сар додам. Ҳамин хел бад навбати янга ҳай. Янгара бугӯ, янгара, ино мада интерес нестанд. Янгара бугӯ, ҳамин янгара роӣ кунда, ман қади янга чақчуха кунам, ман қади янга бигирам, порнош кунам. Охе, ӯ қатида интерес няй. Эхе, та дарми чи ма қаравлӣ, қаравлӣ, ё ки биё оила кат битам, ҳар моҳак қати янга бозиш ки бигард. Ха, мефорад да, барои кунтиёра хеле мефора. Ман лично мардбачаям, барои худам позволять намекунам хеле чизора партом. А так мадам дофига больше меоя. Ман намекунам ва шантаж монтаж намекунам. Чиста мебурам, гапи худма гап мезанам, мебурам, мерам. Ман на қореям, на суфиям, на малоям, на ягом чизи дига. Ман обычный неми сағираи кӯчаям, инами хелиам. Барои он қадар и чизот қати ту мара шикаста наметоним. Фуромӯш накӣ, янгара туғрӣ кӣ. Анаки гӯш кӣ, на падари муаллимат дад, ҳа, нигаҳ кӣ, на падари муаллимат, наму падари беномусат, нигаҳ кӣ, куҷо дай ҳаму падари беномусат, ки мегуфта кид ки бачам, ман ҳар як видеои тура тамошо мекунам, асад оценить кард, ба пешат гуфтам, гуфт баха бигард, ҳами хелет гуфт. Ҳана ки нигаҳ кун, ки ҳами падари муаллими ту дар куҷо ҳай, ки фарзанди беномусаш духтарои мардума мегирад, дар бачаҳои дигар тел мекунад. А куҷо даи? Ту мара тамошо мекунӣ, падари Эсем Шарипов, келинта тайёр кӣ, келинта тайёр кӣ, роиш кӣ. Сума дар кор боша, ман сума худам мепартомад, қарз фарз мекунам, любой кор мекунам, ман сума мепартом барои келини ту, ҷон ма метам. Анами қадари кашокаши ман барои анами келини тай, барои ягон каси дигар нестай. Всё равно и бачаи ту даму Аврупо мегардад дига, охи куншидай, охи роиш кӣ, ака қадима бихра, бигарда дига, чӣ кориш мекунӣ? Так что, бародари азиз, шумо бояд бифаҳмен, мардбачара шумо бояд ки дарк кунен. Якмаш, дуюмаш, ки ман прекрасно медонистам, ки шантаж монтажи ами ҳаромай, ман ира нағз медонистам. Не ки барои чи навора ба праги намепарта я, вақте ки ман бисёр гап задагим уҷо, бародари азиз, айҷаш мегирад, давҷаш мегирад, шумо просто намефаҳменда, бародаро. Ба ҳамун хотир, бародаро, нар шароӣ кард, як бори дига мегӯм, нар шакам мудда шароӣ кард, муддашай. Просто шумо барои худтона бифаҳмен, ки нигаҳ кунен ҳаромиву оқибпадариша, ки духтарои мардума мегирад, тел мекунад. Анаки шумо фаҳмидем, бародари азиз, чем бугӯ шумо, а шумо ина худтон, чем духтарои мардума бугӯ намешава, ки зан та бугӯ, ина чиз кунӣ, бугӯ, зан та бугӯ, бо бойлангарда подключать ки. Бародаро, ин навора, наворира ҳамаша ман запись дорам, ҳамаш дама ҳастай, бародарҷонон, ҳамаи чизош дама ҳастай, ҳамаш. Ино хиёл накунед, ки ман ягон беҳақлам. Бародаро, ман бо гуфтаестамтон, ки ман на мулоям, на қориям, на суфӣ, ман ҳеҷ нестам. Ман як сағираи нами кӯчагардам, ман ҳам як сағираи кӯчагардам. Ман любой кора мекунам, алҳамдулилло, дар хиёнат, дар амонат хиёнат намекунам, ҳаққи ягон каса намехӯрам. Мақсад, чизе омада дастам, хизмат кардагиам. Ин ҳами қадар гап, бародари азиз. Мард бачаеро мефаҳма, э бача милло, милло ҳай, оли ин корора мекунанд. Оли ма кием? Ма ҳеҷ кас нестам. Не ки ма кардам, ма ҳамин видеора ба прагӣ мона, бародаро, ки ма чӣ хел гуфтагием, ки бар зани Эсем Шарипов. Ма, бародаро, ма дигар намедонем чӣ то мегӯм. И оправдать нестай, и чизе ҳастай, ки ҳақиқатай. Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Алло бошен. Бо мегӯмд, ки ту мара ба ҳеҷ чизо шикаста наметонем. Янгараш дадорам, янгара. Худо нигаҳбонтон.